салом алейкум ба тамоми подписчикои канал. Ама каса созен дер боз видео набуд сабабша дар охир гап мезанам. Барои чи дар охир? Барои ки аввалози сар мекардам шояд бисёри подписчикои канал да маъқул намешуд ва тралаля ба фикрам ки маъқул нест амадам хеле аст. Пас сути хостам гап занам барои ки мавзӯи зарурай. Барои ки як бародар илтимос кард ҳамин гапҳоро бирасон. Дар ғарибияю бародар. Видеоро ли тамошо мекунам ва фикр мекунам ки дар комментария менависад то што ки ҳамихе бид лайк ҳамон братанҷону далиши мо меравем. Хуб, шарт набуд овози ӯро ма запис кунам наҷа вставит кунам, барои ки хеле фелмада нестай. Ма хеле провокатор нестам, провокатсияда намекашам. Мақсад бигирам скриншот монам, овоз монам, хеле доказат кунам, по факту нишон тим ки ма ина блогери конкретниам. ҳай шумо тамошо мекунед, шумо худтон судид мекунед. ҳами гапи бидагира ма гав мезанам, реально туғрӣ мегира худаш. ҳам хел аст. хуб, бародар хоҳиш кард ки овоз ма запис накард, лек видеода гап зан мавзӯра. Гап нест братанҷон, далши мерем. дирӯз ҳам бародар дар метро рафтеста буд ва урусо тоҷикоро ғам додеста буданд ва ҳаму фуромад. Мақсад метонист ки нафуроя. ҳам хел аст, метонист ки бига мо ғамштиям. ма бо чӣ мефуромай пиштив гап мезанам? Кияй худаш? Яки ӯ тоҷики тай, ӯ бародари тай. ӯ ноангу номус кард, фуромад рафт, кора ҳал кард, ҷангу ҷанҷол кардӣ, шапошап кардӣ. Мақсад кор ҳал шуд. ӯ бародар курткаро кашид, дасти тоҷикои худаш дадод, гӯя даст румашум. Тараққас мебинай ки $100 нест меша. ижда чӣ мегем? Ака ӯ ҳолати хеле чӣ бугум, ҳолати нестай ки ӯ момента сёмка кунан хеле. Ӯ уже подставной меша. ҳам хел аст, успед карда наметонид ӯ ҳолата ягон кас аппаратро сёмка куна. Вақте ки ҳамхели ҳолата ягон кас сёмка кард, и аниқ уже подставное, барои ки оператор уже медона, ҳози мисол маслиҳат кардагиам ку ҳози як кисаи сума мегира, иш дастша шутеста, май дури сёмка дорум. И уже подставное. Ай хеле случаиҳо, агар ягон камера наблюдение набоша, и ҳолата сёмка мисол накардагӣ боша, хеле успед намекунӣ ӯро сёмка карданда. Барои ҳамин ҳамун сухани ҳам бародар, значит гап зад, ма боварш кардам. ӯ мардак хеле сидқан ай таҳти дил гуфт. А вақте ки маам гуфтестам, ма чизи бидагира гуфтестам, ай дили худам ҳарчи намебуфам. хуб, и бачаҳо фикр накарданд ки оям тоҷикай ки ояй метро фуромад, мақсад корша партофт, омад моро пиштигирӣ кард, кормона ҳал кард ки ай урусо шата нахӯрем, мо бо гиҷо сумира меканем мегирем. А бачаи да гиҷо туғрӣ мегирад. Ту ба ҷои бигӯй раҳмат братанҷон, гап нест, ай кору бору ҳал кардӣ, мехезӣ пулай кисаю мебардорӣ. Хеле случаиҳо мардак бар инами баъди ҳамин гапҳо уже шумо худтон прекрасно медонед кадоме ки дар ғарибия. Ма ҳам худман будам дар ғарибӣ. Хеле случаи бисёр шудаги, ай шкафам сум диздагиам, ай полкам мисол закуп кардагиам, омадагиам ними продуктам нест. А бача тоба кардам, хай бародара $200 бардоштиан. О наход ту як хлеба дизӣ, наход ту дута тухма хӯрӣ, бигӯй ман нахӯрдам. Хай мелачовкара ма гап намезанам. Асоси гапи ма ҳамин бародаро, ҳамин тоҷика дар Россия ба инам хеле пастубко, инам хеле ноодамо паст мекунанд номи тоҷика. Не ки тоҷик дар Россия хеле конкрет нақша гирифтагия, ча қапидагия. А бача даво бозоро хитоиё, чечено медуранд, пула стагина хеле буроварданӣ мешаванд, бо ҳаму ки ришад мекунанд. бо ҳам тоҷик медурад, дар байн ришад мекунанд. Яке мехезанд ина хеле тоҷик ихча барои $100 ай киса крисанут мекунад, мебардора, а бачаи да ягон ҷо туғрӣ намегирад. Барои ҳамин гуфтаниам ки бародар шавене, илтимос. Дар комментариҳо менависанд блогерои хеле охи блогеро то кая видео кунанд, насиҳат кунанд, гап зананд ки бародаро тоҷикем ҳамамон, бас кунен. Дар стройкаи
як бародарта дастгирӣ кӣ, як та нондори булакшка бите, ягон кас бекорай, и қа кор дошта бошӣ, амура кор да туғриш кунем. Камтарак ҷо дорӣ, ҳам бародари хитам ҳамҷа ҷо кӣ. Дидай ки ойлӣ гирифтай, план накаш ойлӣ ки ура мисол крисанут накӣ, шав набардор. Ӯ бечора дига тай болиштиш да ё дар бағалаш бастагӣ, суми калона намедона дига чӣ хеле хоб куна. Хай ки бисёриҳо карта да ёзи выгоднаю, ном карта ҳамозе мебардоранд дар кор шава. Хай бисёри бад не хеле загружат намекунем. Мақсад бародаро илтимос ҳами тоҷика ки он нашава бара, ҳами паҳлавонора бимебардоранд мезананд гуруд, кайф мекунӣ. Бойцора нигоҳ ки мебуранд, мезананд, байрақа мебардоранд, аз души хеле айдурун хеле желания медонӣ миллиард мешава. Ки вақти не хеле случайро мефаҳмӣ, тоҷик хичае кисааш сума бардошт, абача дига ягон гап надорум. Барои ҳамин гуфтанем ки братва, мо ҳам насиб карда боша 8 ба 9 билет гирифтагем, Россияро акием. Мақсад айпаи гражданствамона ҳал карданем. Мақсад дальши зиндагимона барои пешравиш, барои дальнейши образованияи фарзандо, мақсад мехоҳем ки пешравӣ кунем. Ва мо да поддержкаи шумо анаихе намераса. В каком плане? Мисол ман вақте гуфтам билет гирифтам Россияро акием, мега стройка миёӣ кор мекунӣ, ҷа кор нестай. Тоба кардам худо, хай бародар, и хеле нагӯ, охи стройка миёӣ кор мекунӣ. Хай ин представлениеро уже бинен, ами вақте Россия мегӯй, сразу уже стройка меганта. Хай мардак, абача, хай худо ба шукр ина канал дорем, канал даромад дора, хай рекламаи сусу камутун меғалта. Хай мерем не блогериро дальши пеш мебарем. Бо ина худо ба шукр диюм каналмонам пинкодшам омад задем. Хай ягон бародари дигар аму Россияда миёвем, ҳамкорӣ мекунем, дахотша папала мекунем. Мақсад бо ёрдам мекунем. Яки ҳеҷ вақт ина хеле крисанут намекунем, ай киса ягон кас намебардорем, ё ки ягон каса фреб намекунем, ё ки мисол Россияам бирем, шарманда намекунем ягон каса. Иншоаллоҳ худо хоҳад проектҳое мекунем, ки не хеле номи Тоҷикистон боло шавад. Чӣ бародаре ки дар ғарибияй, мисол камам боша, ҳамура хеле кам-кам поддержка карда бардоремша. Иншоаллоҳ мешавад, лек ба поддержкаи шумо. Мақсад ман расчётам ҳамин ютубае фақат. Ман уҷа мерам, ай хитон медони квартирае, регистратсияе, пропискае, мақсад хӯрданае, уҷа да бачавли қадар расходо мешаванд. Лек умеди мо ин ҳамин ютубае. Мақсад аввало боварӣ ба Аллоҳ, ба хости Аллоҳ ҳамаи ҳамин коромона мо мақсад туғрӣ кардем. Худо ба шукр пеши раҳмонда ягон чоли наистодай, дуои падару модара иншоаллоҳ гирифта мерем. Хоб, ана ки охирра хостам хеле нағз ҷанбаст кунам. Барои чи ҳафта дар канал видео набуд, ҳамаи аппаратурама фурӯхтам, ғайри экшн камераву, ғайри фотоаппарати Кэнонаму, ғайри не свето. Нахостам лишний бор қатъим Россия барам. Хостам мисол пул кати бирам, аппаратураи соз аюҷа бигирам. Ҳамхел аст. Ва дальнейши ҳамин блогерима дар ҳамҷа давом диҳам. И як шанси хуб омад, мақсад ҳам гражданства, мисол ман уже барои пешравии канала ман бояд Россия рафтанӣ бидам. Но ҳамхел туғрӣ шуд ки мақсад ҳам барои гражданствамон мерем, ҳам я возможности зурае ки ютуб каналма пеш барам. Бо основной подписчикомо хайму Россиян, бо пеши ҳамаш хе мегзарӣ, мерай бо видео мекунӣ, чӣ хеле аҷоиб меша ба фикрам. Ҳамҷа як ҷома дорум, як тоқӣ дорум навае. Ҳамура агар бормон зиёдтӣ накунад, ҳамура мегирем, мебарем, разиграт мекунем барои ягон шери нари тоҷик ки нахеле пуша ҷомара бироя хеле шарда бигарда. О тоҷики настаяши омад. Леки проект да фикри худам буд, ҷомара гирифтаву тоқира мондаву
идеяра агар ягон кас набардора, худа мекунам насиб. ба ҳамин хостам информатсияра бирасонам. Плакатҳои қафо плакатҳои ман нестанд. Комнатаи пешинаи май акустикаш рад дуид гуфти гапо ҳами хонада инами акустически ҷой ёфтем ки штоб дураи мя видеоча кунем. Зарани бахшиш барои качества, барое ки ина ҳами последни як телефонча бад хонада ҳамо кати хостам видео кунам партон, то ки дар канал я видео боша, ҳамин информатсияра партон, то ки бинан подписчико фаромӯш накунанд. хоб бо чӣ гумтона? Хай 8 ба 9 марҳамат кадоми аэропорт омаданияй соати 11:11 ҳамҷа шавен хайрхуш мекунем. Ва кадом бародарое ки гуфтанд Россияда мақсад пешвозат мегирем, гапто надорум адуши. Ва амо гражданствамона ҳал мекунем параллелна, подписчико иншалло дастгирӣ мекунанд. Хай блогмонам дальше пеш мебарем. И ҳамаш гуфти гапо хеле як шанси зурай. Барои ҳамин ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошен, сиҳати сарбаланд бошен. Ва чӣ гуфтанем кадом нафаре ки англисӣ хонданияй мақсад дарси иловагӣ, инамиҷа офиси модармай, тамоми плакатҳои модармай, мақсад модарм кашол кардагиян ҳамаш ба забони англисияй. Ва мада муроҷиат кунен, бинависен. Ма мисол қатъи модарм шиностон мекунам. Дар душанбе кадом мебоша ё фарқш нест, аги ҷое набошен омада тонен, агар биёен марҳамат ҳамҷа дарс хонен. Лек ҳар касам модари ман намегира, барое ки хонаи худида чӣ хеле як синфхона карда наметуни ки мақсад 40 каса қабул намекунӣ ку. ҳами фарзанди хуб бошӣ, бародар бошӣ, ҳами мақсад бихоҳӣ ягон чи ёд гирифтан, меоӣ ба ҳазур ёд мегирӣ. Барои ҳамин на одном дыхание гуфти гапо чизе хостем гуфтан, гуфтем. Ба фикри ма ки дар ягон ҷо ягон гапи хаттогиам задагӣ нестем. Ва дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеонаворои ояндара.